ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон дар Зарафшон қарор дорем. Дар ин тараф ҷои дарвозаи шаҳри Душанбе ва агар ин хеле поён равем, тарафи Зарнисор мешавад. Ва аз ин тараф бошад поликлиникаи 14, бозорчаи Зарафшон ва маҳаллаи Испечак мешавад. Хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар деҳаи маърифатӣ қарор аст, дар мана ҳамин минтақа. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва аз ин тараф давоми кӯча мешавад. ҳавлии имрӯза мана ҳамин ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. Аз раҳи калон то хонаи 10 минута раҳ бо мошин мебошад. 7 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. ҷойгир аст дар деҳаи маърифатӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад. Шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо меҳмонхона, дар ин ҷо боз 2 ҳуҷраи дигар ва дар он тараф ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона. нархи ҳавлӣ бошад 280 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап дорад. Сарҳади ҳавлӣ бошад, сарҳади замини ҳавлӣ аз ин ҷо каме болотар аст дӯстони азиз. аз ин ҷо сарҳади ҳавлӣ, яъне замини ҳавлӣ мегузараду ин ҷо ҷои дарвоза мебошад. шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷра. марҳамат, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмирталаб мебошад. ҳавлӣ қарор мебошад дар деҳаи маърифатӣ, ноҳияи Рӯдакӣ дар дохил аст дӯстони азиз. раҳош через Зарафшони шаҳри Душанбе мебошад. дар ин ҷо ошхона. ин ҷо ошхона мебошад. ва дар ин тараф ҳаммом, ҳоҷатхона. дар ин ҷо коридор ва дуюму сеюм ҳуҷра. ва ин ҷо охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи ҳавлӣ бошад 280 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.